Ассалому алайкум тамошобинони азизи канали Маъмур Азия. Имрӯз дар бораи як бизнес видео мекунем. Ин видео иншоалло ба ҳамаи шумо маъқул мешавад. Касоне ки чорбодор ҳастанд, заминҳои хоҷагӣ деҳқонӣ доранд ё ин ки суми майда қатӣ дар хона бизнес кардани ҳастанд, даромад кардани ҳастанд, ба ҳамоно мувофиқ меояд. Касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канал обуна шавед, видеоро то охир тамошо кунед. Иншоалло ба ҳамаи шумо фоидааш ҳаст. Рафтем, бо диққат тамошо кунед. Assalomu alaykum Ma'murjon, xush kelibsiz. Mana marhamat. Mana bizni uyga, bizni xonadonga mehmon bo'lganingiz rost bo'lsin. Bundan buyog'i yana siz bilan rosa shu bordi keldi uzilmasin. Mana videolarni boshlaymiz xudo xolasa. Mana borib shu bugun mana siz bilan keyin tojikcha gapiraman. O'zbeklar xafa bo'lmanglar. Tojikcha tushuntiraman bu yog'ini. Водоро агар шумо деҳқон бошин, чорводор бошин, бизнес дар хона кардани бошин, ин видео барои шумост. хоб навозӣ и бародармон ҳамаша муфассал мефаҳмона подробно карда. баъд касида даркор бошад номероша мемонем, занг мезанен, метавонен ки харидорӣ кунен, бизнесатона пеш барен. рафтем, касоне ки дар канали мо меҳмон ҳастанд, ба канал обуна шавед, бо диққат видеоро тамошо кунед. Assalomu alaykum бародарон, ҳамватанони азиз. خب همچه خیلی که میگیم در کانال خودمون برادر جونو. خب من امروز مأمور جون به خونه ما تشریف آوردن. با همین چیز یک قطعی همین مأمور جون یک صحبت گذروندنی. همین چیز چه خیلی مثلا چیکار کردن که هم بیاگونسش به چی تاثیر میرسند، تاثیرش چه خیلی است. همین رو ما همین روز نصیب کرده باشد با شما یک بار ویدیو کرده میگذاریم. خودمون هم خیلی داریم کانال بیاگومس تچکه مفصلتر با همینجا با تماشا میکنید. کسانی که اگر ذوقمند است این چیز بسیار برای همین زراعت ها، برای همین رستنی های پمیدور، بودرینگ، چیزی که هم میروید از زمین و همونها بسیار مثلا فایده کلان دارد. از دارو، از همین کربامید، سلیتر، از دیگر نمود خیمیکات ها این بهتر است. چیزی که همون در ازبکستان حاضر بسیار ریواج یافتگی، بسیار عملش در پیش است. ما هم تصمیم گرفتیم که همین چیز رو در تاجیکستان در وطن خودمون اصلا همین چیز رو استحصال کرده و همین آدمان یاردم تیم. این از طرف اکولوژی یعنی چهل فهمونم تازه یگان خیلی کسلی دارو خیلی چقدر نمیشه. توزی هم کسلی و همش از پیش همین خیمیکات بسیارتر کسلی شده است. من اینجا حاضر ما نشون میدیم کرم های خودمون رو. چهل کرم است. این کرم کالیفرنیا از شهر کالیفرنیا آوردگی امریکا. این چیز نمیرود یگان جوبه درونی همین پروبا مونه. من برادرو منم خیلی کرم های کالیفرنیا درونی همین پروبا میگردد. من همین ماهیایی که چهل که ماهی در آب زنده است، اینها در دنیا همین پرو زنده است. از کرم های خودم این خیلی فرق کلان دارد. این دورگه کدگی منم خیلی زیاد است. اینها بیاگومس کار کرده میبرند. بیاگومسش تگ باز با یک گل با یک جایگاه با نشون میتیم. منم خیلی زیشنوکی دارد. زیشنوکیش بسیار به درجه عالیش است. کسانی که خریداری کردنیان ایده یگان условияи асоби даркор нест, یعنی شرایطی алоҳида даркор нест. ҳама чиз оддӣ мана. фақат дар тавш имконият дошта бошен, стяжка кунед, набошад салафан қатъия мешавад. гирдша сим блок мечинен ё ягон шифир қатъи маҳкам кунед мешавад. هم خیلی پروست هم کنند میشه. просто кунад замин дам кунед мешавад. ягон шароити асоби даркор нест. расходи калон даркор нест. аз чӣ сар кунам ина мисол? мада интересно шуд ҳамин соҳаи кирм. бародар Маъмур ҷон ай ҳам аввалаш пору дар корай. поруи ҳозир ба ҳамин 2 моҳа бошад. 2 моҳ истодагӣ дам гирифтаги пору. 2 моҳ истодагӣ бошад, обаш рафтагӣ бошад. хоб хеле апилка бар ин шудагӣ набошад, барое ки ин кирмҳо дандон надорад. фақат ман мегӯям ки дандон надорад. ино фақат خیلی مکیده بیاگومس میبرد. همون رو گرفته آورده 2 بار
об қатӣ шуштан дар кор дубор ба об мешӯед, дубор рӯгардон мекунед ки мақсад ҳамин чиз рӯгардон кардед дар афтоб газаш баромада мерад. вақте ки об шапидед ҳамун шӯрёш мезакҳои ҳамун порбабудагӣ ҳамаш баромада мерад. баъд ҳамун як квадраташа гирифта дар 20 сантиметр баландӣ 10 квадрат ба як квадратша 10 квадрат тунук мекунед, ҷо мекунед. мобайни 3 моҳ ба аз он ҷо шумо 1 тонн биягумус ва 10 квадрат кирми Калифорния гирифтанатон ин аниқ аст ки ҳозир 1 квадрат агар шумо харидорӣ кунед мобайни 3 моҳ ба кирми шумо 10 квадрат мешавад. баъд аз 3 моҳ бо ҳамун 10 квадрат гирифта бо ба 10 агар мақсад бо паҳн кунед 100 квадрат мешавад. уже шумо 6 моҳ ба 100 квадрат кирми Калифорния ва 10 тонн биягумус тайёр мекунед. нархи биягумус ҳозир ҳамин тоҷикистони худамон ба 5 сомон аст 1 литраш. аку ин поруя чизи қоқ аст, литр мегӯем, барое ки ин обакӣ нест. мақсад дар чи аст? мақсад дар он аст ки мо агар вақте ки ин поруи ҳамин биягумуси ҳамин кирморо агар тайёр карда ба кило агар монем, вақти намиш ба ҳолати намӣ ба мефурӯшем, хоб ҳолати намӣ ба вай вазбин мешавад аз килош. мисол агар 50 кило бошад, вақте ки қоқ шавад, намаш парад, вай ҳам қопча мумкин ки 40 кило барод. ин литр вақти қоқ мешавад, ми тар мешавад, ми ҳамун 1 литр аст. манам хеле чизи туғрӣ дорад. ана ака гугӯ ки ҳами поруи гӯсфанда мешавад барои кирмако? поруи гӯсфанд мешавад, не ки вай муддати 3 моҳ ба компост кардан дар кор аст. ки вай поруи гӯсфанд гунаш ва ғела дорад, вай ғелааш бисёр сахт мешавад. компост тайёр кардани компост хеле ҳамун поруя гирифта як чуқури ба мерезад, як 2-3 рӯз оба сар метиҳад. вақте ки вай мулоим шуд, аз он ҷо бароварда каҳ қатӣ, яъне каҳи гандум қатӣ аралаш карда клёнка қатӣ пӯшонда мемонад. мобайни 3 моҳ ба вай пусида худаш ҳам хеле ранги лой мешавад. ин каҳ дарунша бактерия дорад. бактерия кор карда ҳамашро парча карда мепартояд, ҳам куллаҳоро ана вақт партояд мешавад. ина мисол ака 1 квадрат гуфтести, амура 1 квадрат аку чӣ хел бифаҳмем? ина хушрӯ бифаҳмон ки 1 квадрат, мисол ма 1 квадрат гирифтам, чӣ хел ҳисоб карда метавояд? бисёр саволи хуб, саволи аҷоибо додӣ. бисёро намефаҳманд. ина бисёр ҳамхел савол мешавад маъмурҷон, саволи бисёр беҳтарин. хоб 1 квадрат чӣ қадар мешавад? 1 квадрат ҳамин болои ҳамин биореактор ба ҳамин ҷои ҳамин площадка биореактор мегӯяд. ҳаминҷа ба 1 квадрат мешавад. 1 квадрати ҳаминҷа ҳамхел гирифта метиҳем ба ғавси 10 сантиметр. ҳамин агар аҳамият диҳед, ман ҳаминҷа бисёр ҳамин кирмҳои Калифорния байни 8-10 сантиметр ба мешавад. ҳамин 8-10 сантиметр ки ҳамин кирмҳо дорад, ҳаминро ҳамхел гирифта дар 2 коробка банан ҷо карда метиҳем. ин худаш 1 квадраташ аз 1 банан коробка камтар мешавад, не ки мо аз 2 квадрат камтар, аз 2 банан коробка камтар мешавад, не ки мо 2 банан коробка пур карда, нағз карда, зишнокиша аҷоибот карда метиҳем. ё ки 8 яшик. аку ози худамон ба яшик камтар истеҳсол мешавад, не ки Ӯзбекистон ба хай ҳам хел аст. ҳамин 2 коробкаи банан пур кардагӣ ҳамин зишнокиш аҷоибот. 1 квадраташ 2 банан коробка? бале, анам хел зишнокиш. асосан ҳамин кирмо дар қавати болои 10 сантиметр мешаванд хел аст? бале. ина гирифтанаш чӣ хел мешавад? ина гирифтанаш ҳамин озуқаро меандозем. вақте ки озуқаро андохтем, вақти гирифтан мақсад ба савдо баровардан, 10 квадраташ ба 1 кило шакара мешапем, аз болояш об мешапем. баъд аз ҳамон ин глюкозаро нағз мебинад, шириниро ҳамин кирмо бисёраш мебарод боло ба, баъд ҳамунҷа ба баъд мо ҳамхел лопатка қатӣ гирифта даруни ҳамин коробкаҳо ҷо карда мақсад ба ҳамун миҷоз, яъне ба ҳамун клиент мерасонем. хоб дар мо ҳамин бо як чиз гуфта гузарам, дастафка бепул, тарзи ёд додан, тарзи хонондан ҳамаш бепул ки мамина чӣ хел мекунем, бо назорат карда местем. 1 моҳ ба 1 бор ми 10 рӯз ба ми касоне ки намефаҳмад бурдагай
занг мезанад, мақсад нафаҳмад, рафта ва ҳамаашро нигоҳ карда фаҳмонда метиҳем. Аз як лав ҳамаашро ёрдам мекунем, ки мақсад ҳамин одамое ки мо ҳамин зироат мекорад, мақсад бе дору шаваду ҳаминҳо истеъмол кунанду касалӣ кам шавад. Нияти мо ҳамин аст. ака як саволи дига ина мисол бисёри мардуми хумон дар дига давлатҳо кор мераванд, ҳамин чизро аз шумо бигирану хонада тайёр карда, оилашда тайёр карда битиҳанд, ҳами занакоям ҳамира пеш бурда метавонад ҳами кора? Албатта метавонад. Кори вазмин надорад хеле? Ин маъмурҷон ҳамин сиёмкаи мо худат карда истодаги сиёмка дар бораи мана бисёр одамо ба шумо занг мезанад, мақсад молбозор сиёмка мекунед. Бисёр одамои ҳамин хоҷагидоро, хоҷагии қишлоқ тоҷикистони худамо кадоме ки гов мол дорад, ҳамин моли бисёр дорад, вай обязательно деҳқонӣ мекунад. вақте ки деҳқонӣ кард, инҷоба поруи бисёр дорад. пору дар инҳо аксари одам ба бепул аст, вай пору ҳамхе мефурӯшад. ҳаминро гирифта, мақсад агар ман ҳамин кирмро харидорӣ намуда бурда дар ҳамон хонаи худаш агар кунад, мисол занакоям мекунад ин кора, то ҳатто кӯдако мекунад, мӯйсафедо мекунанд, ҳамно агар тайёр кунад барои худашон бисёр нахаранд, мисол 1 квадрат, 2 квадрат, барои худашон, барои ҳамин зироатошон як даромади плюс мешад. Бо ин чиз бо як даромади плюс мешад. Мақсад кирмаш зиёд шад, кирмашро ба фурӯш мебарорад, ё ки биягумсашро дар картошкаи худ, ё ки дар пиёз, ё дар сабзӣ, ё харбуза, тарбуз, пахта, дар ҳамаи зироатош мақсад меандозад. Сами гилавни гуфтам бо бедору мешад, бе ягон химикат, ҳосилнокӣ зиёд мешад, иммунитати замин баланд мешад. боз ман бо як чиз гуфта гузаштаниям, мебахшед, касоне ки аз 2005 сол ин тараф агар деҳқонӣ карда бошад, деҳқони нағз бошад, мақсад ман ҳамонҳо ба як савол метиҳам, бовар накунад агар ҳамин чиз ба ҳамин заминошон агар кофта бинад, агар аз як сотқаш 1 кило кирм намеёбад. барои чи? Барое ки бисёри бад ҳамин дорӯҳои манами химикатро бисёри бад шапидагием, ки мақсад ҳосил нашуд, не ки мо бисёр шапида ҳамин кирмҳоро гум кардагием. хеле гуфта гузаштам ба шумо инҷа ба шиштагӣ ба анам хеле шудагӣ. ҳамин чиз мақсад ин кирм фоиданоки бисёр дорад. Кирм, ҳамин кирми замин барои чӣ зарар намерасонад, ягон растаниро намехӯрад, ё карчкоро намехӯрад. Карчкоро мехӯрад, як ҷербақа мегӯд, кала гӯсала анам хеле мехӯрад, мисол ё кирмое ки баргоро мехӯрад. Барои чӣ ин намехӯрад, ин зарар намеорад? Значит ин фоида меорад, халқ ба фоида меорад. барои ҳамун ин чиза, ин фикри шахсии худам аст. вақтҳои пеш ба маълумоте ки худам медонам, ҳамин вақти пеш ва вақтҳоям пеш бобо вақтҳо ба ин дорӯҳо набуд, не ки ҳосилнокии заминошон нағз буд. ҳамин худованд ба назари ман, ба фикри ман, ҳамин худованд ҳамин кирмҳоро ба ҳамин заминҳо баровардааст, ки мақсад ҳамин чизҳои пусидагӣ, манами алаф палаф, ки мақсад заминро ругардон мекунед, чапа мекунед, ҷуфт мекунед, ба тоҷик фаҳмонам вақте ки ҷуфт мекунед, ҳамин чизҳои пусидагиро ҳамин хӯрда ба биягумс ташкил метиҳад. ҳамун ҷаба баъде ки зироат мекорӣ, зироатҳо нағз мешуд, кам мерехтем, ҳамон вақт нағз мешуд. ба назари ман ҳамон хел аст, ки ин кирмҳо беҳтарин кирмҳое, ки мақсад ҳамин ба зироатҳои мардум, ба халқ фоидаи калон дорад. саволи навбатӣ ака ина мисол ҳар кас я таърихи як саркунии кори худша дора. ина мисол кори шумо чӣ хел сар шид? аз куҷо сар шид? Чӣ хел ҳама чиза интерес пайдо кардем, завқ пайдо кардем, яъне аз куҷо овардем, аз куҷо ёфтем? дар бораи ҳамон як тарафи деҳқониҳои мо ба ман ҳамҷа гап зада мерам. манам ин чӣ хел ки маъмурҷон мебинед, манам бачаи деҳқонам, мақсад ҳамин моям деҳқонӣ карди сару кор дорем. ҳамин моҳи январ ба ҳамин вақте ки помидорҳо аз замин рӯйда баромад, ҳамҷаба ман ҳамин видео монда тамошо карда, видео худаи худам хеле переключат шуд дар бораи ҳамин кирмҳои Калифорния ва биягумс чӣ хел ба ҳамин замин фоида дорад, чӣ тарз истеҳсол кардан кор, ҳамонро ман тамошо кардам. баъд манам ҳамин як лапотка гирифта, рости гап кофтам, ягон кирм намонда будааст. ман пеш аз ҳамин то соли 2005 ман худам дар хотир дорам, ҳамҷа мана теплисаҳои ман баланд 6 та теплиса дорам, яъне 15 сотиқ. аз ҳамин 15 сотиқ
6000 ниҳол мебарад. Ман ҳамин 3000 ниҳолаш помидор, 3000 ниҳол дигаш бодринг мекардам. Через ден аз ҳар душ мечиндам ва ба бозор мебарварам. То 1.5 тоннара помидор мечиндам аз 3000 буттаи помидор ё аз 3000 буттаи бодринг. То баланди баланд то 1.5 тоннара, яъне 1500 кило. Через ден мечиндам ва ба фурӯш мебардам. Ҳамон вақтҳо ҳамин кирмҳо дар ҳамин замини мо беҳад зиёд буд. То ҳатто ҳамин ҳамсоё меомадан кирм барои моҳи қапӣ гуфтам хел мекофтанд мебурданд. И хаҷо мекофтанд ҳам хабат кофтам ҳамин моҳи январ наёфтам ман ҳамин кирмо. Баъд гуфтам исто ки ин ҳамин чиз значит фоидаи калон дорад. Ман ҳозир ҳаминҷа ба хеле гуфтам шумо ҳаминҷа 6 капа помидор кардам ҳамин сол. Ҳамагӣ баланди баланд бисёр 500 кило помидор чиндам. Ҳамонам 3 рӯз баъд, через ден не 3 рӯз баъд чиндам ҳамин чиза. ҳосилнокии замин бисёр паст шудагӣ, шур шуда рафтаги заминҳо аз ҳамин зарбаи ҳамин доруи ҳамин химикат. Анам хел мана хел хеле мебинед на тамошо мекунед. Рози мана рафтем сол худо насиб кардаи бошад. Мана бо зелен кардем. Баъд аз зелен насиб кардаи бошад бо ҳамин бо помидору бодринг. ҳозир ҳамин як одам занг зад ки ман ба 20 тонн биягумс дар кор. Ман гуфтам не ҳозир биягумс 20 тонн тайёр надорам, не ки тайёр кардан мумкин аст. Ман инҷа ба зелен кардагим тайёр кардан мумкин аст, не ки ман фақат ҳамин барои аввалаш барои ҳамин заминои худам, барои ҳамин ҳосилнокии замини худам карданиам биягумса, баъд ба фурӯш бароварданиам. Баъд ҳам хел тасмим гирифта, баъд ҳамун ба Ӯзбекистон хеш табор доштем. Худам ки ӯзбек забонам, хеш табор доштем. Ҳамонҳо баъд роӣ кардан. Манам хел ба мақсад расидам. Мана хай чӣ қадар бо биягумс фурӯхтам, я 2 тонн бо мана як пашти 40 квадрат, аз 40 квадрат мумкин балки зиёдтар бо чӣ фурӯхтам, кирми Калифорния фурӯхтам. навам пештараку фақат Россия мерафтем, Россияда азоб мекашидем. Нек хай худо ба шукр ҳозир мана нағз. Мана ин бодрингба уже мана пашти 80 рӯз шудагӣ, 80 рӯз. Соли гузашта кардаи будем, бе биягумс кардаи будем, тагаш ба биягумс наандохта будем. Ин ба ҳамин 300 грамми биягумс ҳамагӣ андохтагӣ тамом ҳосилаш ба уже 80 рӯз шуд. Ин уже тамом буд кардагӣ. Соли гузашта где-то як 60-70 сантиметр шуда, ҳамаш қоқ шуда рафт, фақат барои хурданам нашуд гӯям мешад. Неки имсол худо ба ҳазорон бор шукр манам хел натиҷаи нағз дод. Ина ҳозир хел мебинед, неки ман аз ин хела фурӯхтам, худо ба ҳазорон бор шукр ки ман ҳамин натиҷаи биягумса уже аз ҳамин чӣ бодринг фаҳмидам. Уже ин аввали баҳор ба худо насиб карда бошад, аз ин дам беҳтару бо хубтар мешавад. Манам хел мана инҷаш биям бодринг аст. Мана ино уже тамом карда. Ин аз вай где-то як ҳафта пештар коридагӣ, ин уже шалпар шуд, тамом соф кардагӣ. хай мана ҳамсоё бурдан, хай чӣ қадар фурӯхтем, бо мана банка махкам кардем. ин як таъҷибовар айда. беҳтарин ака, беҳтарин. инаи порра мо дина овардем. мана ин пору бояд анам хел бошад. манам хел пору, манам хел ами уже 3-4 моҳа, неки 2 моҳаш ҳам мешад, хел намаш рафтагӣ бошад. манам хел инам як бале ҳамин обаш рафтагӣ мана ҳамина як бор 2 бор мешӯяд, тамом 100% мешавад. агар қоқам дошта бошад, камутум қоқа шишко намекунад, ягон зарал надорад ба ин. ҳам поруи ки айтаи гов биромад ҳамвайда сразу партофта намешавад. Не ки вай таҷриба кард, як бача аз ҳамин ноҳияи Ашт таҷриба кард, мешад гуфт, не ки вай мобайни 15 рӯз ба дар омад. вай серано болош ба об шапида истод, вай ҳамун кислотнусаш рафт болои ҳамун чи ба 5 сантиметр рехтагӣ, вай так мехӯрад. кадоме ки агар ҳамин кора сар карданияй, вай ба намешад ин чизо. вай ба фақат ҳамин кадоме ки агар ҳамин ба ҳамин кор машғул шудани сар карданияй, гуфта ҳамин урусо навичок одамо ба анем хели пору ҳозира манем хели пору бошад. агар ҳамин пору бисёр аҷоибай. вақте ки гирифта баъд кора сар кунад, худо хоҳад баъд ба худаш уже таҷриба кофта рафтан мегирад. ҳамаш нағз мешавад. мо ҳамон вақтша нафаҳмидем қоқ поруи ранги каҳшудагӣ, ранги апилка овардем, хай азоб кашидем, не ки хай туғрӣ кардам. чизои пусида қати арлаш карда, устозо ба занг зада ҳамаша фаҳмондан, туғрӣ карда ҳамна мақсад ба ҳамин натиҷа расидем. манам иншалло инам ништияк аст. ман ҷа 2 кам аз пору овардагӣ. хай поруя мо мехарем ака. ҳам хела
خب ака як савол дига пайдо шуд. Ман чӣ хеле ки ман дидам, баъзеёша алаф қати, баъзеёша палатка лахта қати, болоша коғаз қати маҳкам кардаги. барои чӣ акун? Зимистонда чӣ хел мешавад, тобистонда чӣ хел мешавад? о ана бо ҳами маъмурҷон чӣ қадар ки ҳами худат тамошо мекунед, бо ҳамун худда хеле қизиқ шидестайда. Қизиқ шидестая ки мақсад ҳамира пурсидам ки чӣ ба ҳам хелай. И бародари маъмурҷон и сабаби и ҳамия ки мақсад болоира пӯшондагем вай тараф аҳамият дуда боша, вай тараф таи дарахту салқин буд. Ҳамхелми ин тараф ба дарахт нест, афтовай барои ҳам болоша пӯшондагем ки ҳамин чиза мо камтар об занем ва ҳамин порош қоқ нашавад. Намнокиш бестад, бале. Вақте қоқ шуд вай бо гуфтам ки кирмо дандон надорад ино бихояд да мақсад барои ҳамун болоша мепӯшонем. Мана инҷа ба ҳозир мана мебинед, мана инҷа нама мана ҳам хел кирмош мана аҷоибот шудагӣ да. Ин ҳозир ҳамин зичнокиш вообще гарин шудагӣ. даже ҳамин Узбекистон ман ҳам хел нишондам занг зан ки мо ба дастафка када метидми манам хел мана зичнокиёш вообще аҷоиба. ин кирмҳо бо як чиза гуфта гузарам. хоб як ҳафта ба якта тухм мемонад, ҳам нараш ҳам модаш. як ҳафта ба якта тухм мемонад ва якта тухмашдан аз 2 то 12 та худам хеле зер када таҷриба када дидагам, то 12 та личинка, яъне ҳамин кирмҳои майда мебарояд. ва кирмҳо мобайни 3 моҳ ба уже бо ҳамоно тухм мемонад. представь кунед ки ин чӣ қадар тез зиёд мешавад. ҳаст дендрабена, ҳаст владимирский старатель ва ё тез зиёд намешавад. ин ҳам тез зиёд мешавад, ҳам тез биягумс тайёр мекунад метияд. анам хел баъд хоб зимистон ба ина пороша 40 сантиметр баланд карда, 40 сантиметр баланд карда кирмҳои мепартоеду болоша ҳамин пахол махол каҳо қати мепӯшонед. тамом ҳамин температураи пору қати, гарми таспи пору қати ва худаш ҳам мобайни 3 моҳ ба ҳамун 40 сантиметр 50 сантиметр хурда баъд ба боло мебарояд. зиёд шуда мебарояд вай. хоб тобистон ба ин латта ин хел баланд карда, хел кашидагӣ буд, баланд карда кашидагӣ буд. тобистон ба як рӯз ба 2 бор 2 маҳал манам хел шланг аст инҷа, манам шланг ҳамин шланг қати як рӯз ба 2 маҳал об мезадам, барои ки тез қоқ мешуд, пору метаспид. барои ҳамун не ки ин аз ҳеҷ ҷо буромада намерад. ҳамин чӣ хеле ки дидаисоед, ҳамин бо гуфтам ки ҳамин моҳӣ даруни об да зинда аст, инҳо даруни ҳамин пору ба зинда аст. аз ҳамин даруни пору ягон ҷо буромада намерад. ранкино то ҳамин даруни ҳамин поруя ман гоҳ вақт мекобам, вақте ки эла мекунам, дарунашо анамқай қулух лой шудагиай вообще тоза мебарод. даруни ҳамун чӣ ба ҳамун хок ва даруни ҳамун лой ба вообще уман намедарод. фақат ҳамин ба як хеле одамо мегӯяд ки оли худом вастак лойхӯрак мегӯяд аз худомона. инам ҳамун мисли ҳамун ранги ҳамунай ягон фарқ надораду. лекин ин чӣ хеле кадаги ки дурага кадаги Калифорния ба Америка ба дурага кадаги фақат ҳамин чизи пусидагӣ мехӯрад, зиёд мешавад. таги замин ба даромада намерад, баромада намерад, гӯшна мемонад, майда мешавад, аз тухмкунӣ мемонаду лекин баромада намерад, дарни ҳамин ба мемонад. ина ман худам аз таҷрибаам гузарондагӣ. ман ҳам бисёр тамошо мекунам дар бораи ҳамин чиз. дар комментариҳо мебинем ки одамо баъзеаш савол метиҳанд ки мисол тахша стяжка накунему, ягон чиз напартоем ё ки замин да партоем. ҳам хел ино таи замин диромада рафта гурехта хеле сум монда намесӯзем. ана бисёр бо саволи нағз будааед. хоб агар стяжка кардани бошед, стяжка бояд уклон дошта бошад ки ҳам вақте ки обро мезанед, ин ҳамин як рӯз ба як бор, вақти тобистон ба як рӯз ба 2 бор об мезанед, аввали баҳор ба як рӯз ба як бор об мезанед. ҳозир ман як рӯз ба 3 рӯз ба як бор об мезанам. зимистон ба вообще об задан дар кор нест. барои ки ин обзанӣ барои чи? Барои ки ҳам фақат ҳамун пору сахт шуда намонад, мулоим истад барои ҳамқа. хоб ина любо ҷоба болои шебем бами, болои замин бами, любо ҷоба кардан дар кор не ки тагаш ба клёнка партан дар кор ягон вақт. барои ки вай клёнка обро намемонад рафтани таҳба, баъд ҳамин чалчиқ шуда, ҷазир шуда вай так бӯ када мерад. ҳамун кирмҳоям касалӣ шуда мерад. бӯи тафти вай порба истода мешавад. ҳозир ҳамҷа ман шумо нишон метиҳам биягумс ки эла карда мондагиам, ҳамун биягумс аз ҳамун фурӯхтагӣ камтар зиёдӣ кардагия
ҳозир ҳамҷа шумо нишон медиҳам, ана худатон бо шоҳид мешед, бӯ надорад дигар. Ҳозир ҳамин порӯ овардаги таи буқоя бо порӯи ҳамун буқа аст овардагӣ вообще хӯрда партаи бӯ надорад. Баъд охирон гапи ман ҳамин аст ки хоб ин чиза фақат мо ҳамин кати ҳамин Маъмурҷон ин видео кардани мо сабабаш дар чӣ дар он аст ки ҳамин одамое ки мана мол мебоқад бисёртар канали Маъмур Азия тамошо мекунад. Касоне ки мана нав тамошо карда истодад, обуна шавед, хоб лайк монед. Аз шумо барои лайк ягон кас ягон сум намегирад. Хай Маъмурҷон бачаи нағз як камтар зиндагиша тоғрӣ кунад, хай ҳеҷ гап надорад. Аз пишти як лайки шумо гап несту. баъд ҳамин кадоме ки мол мебоқад, порӯи бисёр дорад, ҳамин корро кунад, кам намешавад. Барои фоидаи худаш, барои зироати замини худаш, барои падар модари худаш, барои Тоҷикистон, барои ватани худаш як чизе мебарорад ки ҳамин фоиданок бошад. Мана ассалому алайкум бо яборга. Мана ин ҳамин биягумс ки гуфтем, мана ҳамин ҳамун чиз аст, мана биягумс аст, мана хурда партаги ранги ҳамин чой қоқи индийский аст. Мана дарнаш ба мана даже ҳамин тухмҳои ҳамин кирм ҳастак. Мана ҳамин тухми ҳамин кирмай бисёр ай беҳад бисёр инҷа кирма тухмояш. Мана ҳозир ман як мана бародаро ин ҳамино ҳамаш ҳамин тухмҳои ҳамин кирмҳо аст. Мана чиқадр чиқди биядан чиқди учидан чиқмади. Мана мин биягумс аст. Мана ин вообще намесунад, бӯ надорад. Мана Маъмурҷон худаш мана дид вообще ман бӯ надорад, ин чиста биягумс аст. Анам хеле бачаҳо. баъд ин ҳам миқдор дорад, ҳамин ранги ки на карбамид селитра ҳам сотқишта ҳисоб карда метиҳам. ҳо я пахта ба 1 гектар ба 4 тонна гуфтаги пахта ба, лекин ма ҳаракат мекунам, ҳозир ҳам ҳаракат карда истодам барои ҳамин пахта чихел андохтани ҳамин биягум аст, чихел истифода бурданша. Не ки помидор бодинг ба аз 350 грамм гуфтаги бал не таи як ҳар як кучат ба ана болгарский баъд қалампур ба 200 грамм сар кардан дар кор гуфтагӣ. Инҳо намесудад. Ин чӣ қадар агар бисёр партоед, ҳамон қадар ҳосили заминро баланд мекунад, иммунитети заминро мебардорад. Ин чиз ин ҳамин хел чиз аст ки вообще як манам хел хаф воина хел мулоимай реша бисёртар медавад. Манам хел худамон ҳозир ҳамин манами касалӣ намешудаи дунё ба паҳн шуда. Ҳамин касалиҳо ҳамин киҳо мурдан. Мана фикр кунед, одамое ки иммунитеташ паст буд, лоғар буд, қувват надошт, ҳамун одамҳо мисол мурда рафтан, худо раҳмат кунад. Одамоне ки бақувват буд, ба вайҳо ягон касалӣ нашуд. Ана ҳамин чиз ҳамун чиз аст ки таи ҳамин бутта ба агар андози таи ниҳол ба ҳамин ниҳолҳо ҳамин истеъмол карда бақувват ки шавад, касалӣ кам мезанад, касалӣ камтар мерасад. ин анам хел чиз аст. беҳтарин ака, ҳазор раҳмати калом барои суҳбати хуб. хоб шумода барори кор худо баракат шабитиҳад. баъд дӯстони азиз, мана каседа дар кор аст. барои подписчико як гапи гап занам. барои подписчико як гапае ки ҳамун гапҳои чиро фуромӯш накунед. хеле тоҷикӣ гирам. ҳамун гапҳоро фуромӯш накунед. подписка кунед кадоми меҳмони навай. хоб лайк абиҷиқен амин ин хеле лайк ашмо ягон кас ягон суми зиёдӣ намегирад. просто ҳам хел биҷиқен ҳамин бача як ду шава гандаи Тоҷикистонда. инам қа меҳнат карда сай молбозорора ина мора худора шигр ҳама тамошо мекунанд, раҳмат меган. шумо ҳамин лайка фуромӯш накунед. хоб ба диққататон раҳмат, саломат бошед. ҳамаш ҳастак занг бизанед. мумкин ки ҳамин меҳмони навбатии хонаи мо шумо бошед. гап нест. канали акамон биягумс TJK биягумс TJK. касоне ки дар YouTube канали модо подписка кардагин, бидорен кадомида интересен дабошам, бидорен як бор тамошо кунед ки як нама хушрӯ фаҳмондагия иншоалло шумода маъқул мешавад. худо хоҳад меҳмони мо хонаи мо шавед. раҳмат.